ай сабаби ба ҳамаи мо маълум айни замон ҳамаи намуди варзишҳо манъ шидагиянд. Одамое ки майли завқи сафкакунӣ доранд зиқишон дучанд шид. Ту майли завқи сафкакунӣ дорӣ, пас ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия ки соҳиби 6500 рубл шаву да киберспорт ставка ки. Салом алейкум тамошобинони муҳтарам, мухлисои Ашадии батл, подписчикони канали Майдони батл ва меҳмони имрӯзаи Майдони батл хита муаррифӣ ки. Салом алейкум дамас, Сураж ай группаи ST. Сураж ай группаи ST. Мақсад ай ҳузур овардан ба Майдони батл. Мақсад омадам ки визифи я репера қабул кунам, никш Linux, да ҳамаи реперо визиф туда. Омадам ки визифи ҳамро қабул кунам, я батли зур бизанам. Linux хотиррасон мекунем ки баъди батли Land Navik, баъди як гала муддат хомӯшӣ, якум одам омадаги визиф фарсаги Linux буд ва агар видеора Linux дида иста боша, Linux бародар ахир визифта қабул кардан ва агар видеора дида иста бошед биё як рӯз визифи қабул кардаги Сураҷа таздиқ ки ва ба як хулоса биёем, рӯзи батлтон амиқ кунем, ташкил кунем ва барои мухлисои батл як батл нишон диҳем. Шарту шароитҳое ки ту мехоҳӣ дар батл? Шарт шароит ду раунд шава батл, я та версус, я та BPM. Вақт ё бевақт? Вақт қатъи бевақт. Ва судя акай эрр боша. Аквай судя ягон кайзгар манам меорем, сум нест, бюджет нест. Судя мурда хидмат мешам. Хулоса Linux як бор дига агар видеора дида иста бошед, биё як рӯз бигӯ ки мақсад қабул ай, хаёли дар WhatsApp менависем ка ба як рӯз биёем рӯ ба рӯ пешаи батл бишинем, рӯзи батла бимонему, як батли барҳаво гузаронида пешкаши мухлисо кунем. Ғайри Linux ягон хоҳиши дига? Фарқ надорад кадом репер. Ягон батл гузарондагӣ? Не батл гузарондагӣ, таланда иштирок кардам. Якум батл мешавам. Linux ҳам якум батл шай, наи бачаам якум батлш мешавам. Чиқади ки гуфта будам ва бо мегем дар гуфтгӯи чеҳрои навем шояд ҳарди шумост чопамон райдери набуда. Хуб, ба ҳамин зиндаву саломат бошед. Ссилкаи таҳии видео будагия даромада регистратсия мекунем. Хайр то барномаи оянда.